Хонумон ва хоҳарони азиз, касоне ки хонанишин ва ё ки донишҷӯ ҳастанду мехоҳанд ҷайби ва ё ҳамёнашон пур аз пул бошаду муҳтоҷи касе набошанд, пас ман ба шумо кор пешниҳод мекунам. Кор дар ширкати Фаберлик. Кор хеле осон ва қулай аст. Обучение ва регистрация бошад ройгон, яъне ба қайдгириву омӯзиш барои шумо бепул аст ва маош бошад аз чолокии худи шумо вобаста аст. Шумо метавонед дар як моҳ аз 70 сомон то 7000 сомон маош бигиред. Рақаме ки рӯи экран гузошта шудааст, шумо метавонед занг бизанед ва ё ба ватсапашон муроҷиат намоед. Ба шумо барор, муваффақият ва баракатро таманно мекунам. Ҷайби пур, чеҳраи зебо бо Фаберлик. Ассалому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯзам дар бозори Корвонӣ барои шумо паплинои доингӣ тоза якм сорта нишон медиҳем. Ё фақат сангои дождик мегӯянд, сангои борунакша нишон медиҳем, ки дига донаш 80 сомон, 80 сомон донадай. Оптом касе мегира, бо арзон мекунам, метавон. Марҳамат, 80 сомон. Барои чӣ ма иҷара съёмка кардистам? Барое ки ё доингӣ тозаанд, доинги тоза. Доинга хай чӣ хеле ки шумо медонед, ҳам хеле материале ҳастай, ки ҳар ҷои бута качестваш ин вайрон намешавад, качестваш ҳамон хел места, медараву на рангаш вайрон мешавад, на ҳечи. Иҷода чиош бисёра, расцветкош беҳад бисёр. Расцветкош ино якта якта шумо бинед, расцветкоша гулмайда, гулмайдош дараҷаи олӣ бисёр. Мо ай Россия бисёр доставка мекунем. Барои ҳамин ман шумо да чиёша мепардом, шумо бубинед. Марҳамат, рулон арзон мешавад, рулон арзон мешавад вақте ки шумо чико мекунед. Марҳамат, ина кампирона ҳастай, духтаронаам ҳастай. Ана инҷа инаи гула шумо дар комментария бинависед, ки кадом намуди гула. Ина и цветам ҳастай, ина и цветам ҳастай. Ҳамаша бинед, ҳам чизои омадагиам. Ман барои шумо барои чӣ ра съёмка кардистам, ки чизе ки ман съёмка мекунам, гарантӣ дорад, ва чизе ки ман доставка мекунам, гарантияш ҳамое, ки мисол дар байнаш савдогаро мара фиреб карда наметавонам. Мисол, дар байнаш боз агар нами доинг боша, ман дар силинг монда наметавонам. Барои ман качествои материала мефаҳмам. Чӣ хеле ки як хел дама равон мекунам, мегӯм, ки аю бача пурсем, аму барашкам чанд намуд дора, королевский мраморам чанд намуд дора, намефаҳманд, намефаҳманд. Королевский мрамора ай барашка фарқ намекунанд, мегӯям уҷода арзона. Чизе ки ман роӣ мекунам, 100% гарантӣ дора. Ина доинги тоза. Анами дар ина мисол бигирем, агар амида боз инами инами гул ҳастай, бо инаёз доингай дар силинга мезананд, силинг качестваш пасттарай. Яки вақти шумо намефаҳмед, мехаред, меред. Ин чизе ки ҳози ман нишон додистам, 80 сомон. Ина марҳамат, бигирем, шумо да 100% выгодно. Шумо метавонед, ки ёра тезтар харидорӣ кунед, ки барои як камтар гарм шава, бо нархи ё медонед, ки осонда мехеза. Ҳама бинед, касе ки дар корай, заказ кунем. Ҳози 80 сомонай, уже як моҳ пас 120 сомон мешавад оптмаш. Шумо дига харидан наметавонед ценада. Инаи расцветкош, дар наҷа расцветкош ҳастанд, тамом расцветко ҳастанд. Ай ман ҳамаша бо нишон додам. Касе ки дар корай, мада занг мезанам, мо шумода доставка мекунем. Боқи сарбаланд обод бошем, видеоҳои ояндаи моро тамошо кунем. Худоҳофиз.